Ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама касо созои хубен, саломаттон хуб, ай пешаи ҳама. Бародарои азиз, курси имрӯза дар банкҳои Тоҷикистон: 1000 рубл 120 сомону 50 дирам дар Бонки Миллии Тоҷикистон, дар бонки Эсхата 1000 рубл 120 сомону 50 дирам, Душанбе Сити, Ҳумо ва Спитамент, Ориёнбонк 1000 рубл 120 сомону 50 дирам. Аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 118 сомон, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 118 сомон, Казкоммерцбонк 1000 рубл 118 сомон, Коммерцбонки Тоҷикистон бошад 1000 рубл 115 сомон. Бародарои азиз, мисли ҳар вақта лайк ва подписаться-ро ҳатман мечақем, чунки ҳар рӯза видеои моро метавонед дар ҳамин канали мо тамошо кунед. Ва ҳазор раҳмат барои дастгиритон, Худованд нигаҳбони шумо бошад.